Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар 7 километр ноҳияи Шоҳ Мансурда қарор дорем. Аз ин тараф Дог ва роҳ ба сӯи Жилмассиф 3 база ва аз ин тараф роҳ ба сӯи 9 километр. Хонаи имрӯзамон дар мана ҳамин кӯча ҷойгир аст. Ҳамин дом мебошад. Бисёр баъд гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ мана ҳамин бино мебошад. Аз 5 ошона иборат аст. Хонаи имрӯзамон дар 3 ошонаш ҷойгир аст. ду хонага мебошад бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 3 ошонаи бинои новостройка. Хона таъмир дорад дар ин ҷо 1 ҳуҷра, 2 ҳуҷра, ошхона, ҳоҷатхона ва ҳамом. Аз ҳамом шурӯъ мекунем. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. дӯстони азиз, хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ин ҷо ҳоҷатхона. дӯстони гиромӣ, хона дар 7 километр ҷойгир аст. Дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст, аз ҷумла мактабҳо, садик, бозор ва дигар чизҳои даркорӣ. Ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. ин 1 ҳуҷраи истиқоматӣ, ва ин 2 ҳуҷра. масоҳати хона дӯстони азиз 52 метри квадрат мебошад. Нархаш 400 000 сомонӣ, 36 500 доллар. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 2320 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.